Барои гузаштани граница аз Москва то Қазоқистон компанияи мо барои шумо. Компанияи мо шуморо бурда соқу саломат ва меоранд. Мошинҳои замонавӣ дорои Wi-Fi бепул. Хуби компания дар он аст, ки шуморо барои гирифтани ҳуҷҷатҳо ҳам кӯмак мекунад. Шахсое ки айноми канали Беминнат гап зананд, 500 рубл скидка, номерош дар рӯи экран, ҳатман занг занед. Салом алейкум ба ҳама подписчикои канали Беминнат. Хуш омадем, бародаро. Имрӯз баҳри шумо якчанд мошинои арзон ва дастрас пешкаш мекунам. Пеш аз видео сар кардан, бародаро, дар канал подписаться кунед, дар видео ҳатман лайк монед ва фикрҳои худтонро ҳатман дар таги комментария нависед. Ман ҷавоб мегӯм дар ҳамаи комментариҳои шумо. Видеоро тамошо мекунем ва лайка фаромӯш намекунем. Рафтем. Opel Astra J, соли барори 6998, мотори 1.6, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 28000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 937 93 10 10. Номерои Тоҷикистон. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Бародаро, лайк монед, дар канал подписаться кунед ва рафтем, мошиноро бо тамошо мекунем. Ба хоҳиши якчанд бародаро, подписчикои канал хостанд, ки мо каравана ба навор бигирем. Афсӯс, бародаро, ҳамин нарх да ёфтем. Соли барори 6998, 1.6, мотору механик, газ ва бензини холи. Бародаро, нархаш 27550 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 935 46 67 67. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд ва лайка фаромӯш накунем, бародаро. Якчанд бародаро хостанд, ки мо ВАЗ 21 дара ба навор бигирем. Ина, марҳамат. Соли бароришаш 2004 сол, моторш 1.6, коробка механик, бензини холӣ, нархаш 12500 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 907 06 69 96. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Opel Duty, соли барори 6999, коробкаш механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 35000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 918 17 76 81. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Якчанд бародаро хостанд, ки мо Астра J арзон ба навор бигирем. Хайна, бародаро, кофтем, ёфтем. Соли барори 6998, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 24000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 935 73 19 64. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Бародаро, поделиться кунем видеоро ва дар видео лайк монед. Рафтем. Марҳамат, Мерседес Бенси фурӯшӣ. Ваъда дода будам подписчикода, ки меброрам. Ина, марҳамат. Соли барори 6998, мотор ДВС, коробка автомат, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 59000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 933 38 01 00. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникия. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Opel Hatchback, соли барори 6994, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 19500 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 987 55 11 11. Номерои Тоҷикистона. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникия, метавонед занг занед. Марҳамат, боз як Opel Astra G фурӯшӣ, соли бароришаш 1999, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 32 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 901 03 00 70. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Лайка фаромӯш намекунем, фикрҳои худа дар комментария менависем. Якчанд вақт якчанд бародаро, яъне подписчикҳо, хоста буданд, ки мо 2112, яъне ВАЗ 2112-ро ба навор бигирем. Хайна, рӯзаш расид, бародаро. Дар ҳолати бениҳоят хубай. Соли бароришаш 2006 солай, моторш 1.6, бензини холӣ. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш, бародаро, камтар қиматай, 26 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 884 888 84 77. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Боз як Мерседес Бенси фурӯшӣ, соли бароришаш 1997, мотор 1.8, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 44 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 915 90 25 90. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зананд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Toyota Avensis фурӯшӣ, соли бароришаш 2004 сол, мотор 1.6, коробка механик, бензини холӣ. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 50 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 988 77 89 69. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Нархаш 50 000 сомонӣ. Мерседес Бенси фурӯшӣ, соли бароришаш 1999, мотор д, коробка автомат, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 58 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 907 60 40 40. Мошин дар ҳолати бениҳоят хуб аст. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Opel Zafira, соли бароришаш 2002 сол, мотор 1.8, коробка механик, бензини холӣ. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 52 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 905 66 99 90. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Якчанд бародаро хостанд, ки мо Приораро ба навор бигирем. Ина, марҳамат, бародаро, вақташ омад. Соли бароришаш 2008 сол, мотор 1.6, коробка механик, бензини холӣ. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 22500 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 507 00 88 80. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Opel Hatchback, соли бароришаш 1993, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархи 16500 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 901 81 05 99. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Opel Vectra A, соли бароришаш 1993, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 15 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан: +992 933 36 27 37. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд.